барномаро пай мегирем. Бо гузашти тақрибан 5 рӯз аз боздошти хабарнигорон Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ва Завқибек Саидаминӣ ҳанӯз маълум нест ки онҳо дар куҷоянд ва ба чӣ гумонбар мешаванд. Гузашта аз ин ба гуфтаи манбаъҳои озодӣ ҳоло дӯстони ин ду хабарнигор ва афроде ки бо онҳо тамос доштанд ба бозпурсӣ даъват мешаванд. ҳамкори мо Мирзонабии Холиқзод мавзӯъро пайгирӣ дошт ва аз ӯ мепурсем ки хабари охир дар бораи қазияи Завқибек Саидаминӣ ва Абдусаттор Пирмуҳаммадзода чӣ аст? бибинед ба иттилои дарёфти мо ва аз ҳамон гуна ки Зарангиз дар оғоз ишора кардӣ, мақомот ба пурсиши баъзе аз хешовандон ва ҳамкасбони ин ду рӯзноманигор оғоз карданд. Мақомот дар ин муддат ҳеҷ шарҳе намедиҳанд ва кӯшишҳои барои фаҳмидани мавқеи онҳо бенатиҷа аст. манбаъҳои радиои озодӣ хабар доданд ки танҳо дар 2 рӯзи охир 4 нафар аз ҷумла як хабарнигор дар пайванд ба қазияи Завқибек Саидаминӣ ва Абдусаттор Пирмуҳаммадзода бозпурсӣ шуданд. тафсилоти пурсишҳо гуфта намешавад, чун аз онҳо хостанд ба касе лаб накушанд. ҳамсоҳбатони мо танҳо ҳаминро гуфтанд ки чанд суол дар бораи тамосҳо ва гуфтугӯҳои телефонӣ будааст. ҳамин. хуб, дар рӯзҳои гузашта наздиконашон ташвиш доштанд ки дар бораи хабарнигорони боздоштшуда ҳеҷ иттилое надоранд. ҳоло аз онҳо чӣ хабар доранд, Мирзонабӣ? пайвандонашон мегӯянд 5 рӯз боз дар бораи дар куҷо нигаҳдорӣ шудани хабарнигорон ва дар чӣ вазъ будани онҳо иттилои надоранд. иттиҳоми зидди онҳо низ маълум нест. ҳар дуи хабарнигорон маъмурони шӯъбаи корҳои дохилӣ дар ваҳдат бозпурсӣ ва дастгир карда шуда буданд. пеш аз барнома бо Абдукарим Пирмуҳаммадзода, бародари Абдусаттор Пирмуҳаммадзода дар ин бора суҳбате доштам ва ҳоло як порашро мебинем, бо суҳбатамонро идома медиҳем. бародарам гуфтааст ки мошинамро баранд, фурӯшанд, ай банкҳо қарздор ҳастанд, пули банкамро диҳанд. ин чӣ қонун аст, чӣ адолат аст, чӣ чиз вае ҳаст дар Тоҷикистон ки шаҳрвандро ба типи қонун файрод намекунанд ва бо мерабоянд. як апаҳам ва додарам ба МВД шаҳри Душанбе рафтанд ва онҷа суол карданд, бародари моро боздошт кардӣ. дидам, гуфтам бародари шумо дар қайд нест, ҳеҷ кас ӯро боздошт накардааст. ман мехоҳам бифаҳмам бародари ман дар куҷост. ضمناً در همین جا یک نکته را گفتنی هستم که زوقبیک سیدامینی و عبدالستار پیرمحمدزاده وکیل مدافع ندارند و به همین سبب تماس بین آنها و خویشاوندانشان کنده است و هیچ اطلاعی ندارند. بله، تشکر میرزانبی. آدرس میشویم ماموران انتظامی در شهر وحدت روزنامه‌نگار عبدالستار پیرمحمدزاده را روز 9 ایول با بازپرسی خوانده دیگر جواب ندادند. زوقبیک سیدامینی شام 8 ایول دستگیر شده بود.